озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст ки бо ташаббуси тарғибкунандаи роҳи маънавият асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳамасола гузаронида мешавад барои аз худ намудани осори пурғановат ва огоҳӣ пайдо намудан аз таъриху фарҳанги халқи тоҷик нақши муассир мегузорад. Ин тадбири пешгирифтаи роҳбарияти олии мамлакатро аҳли маорифчиёни ноҳияи Шаҳринав ба хубӣ дарк намуда шогирдони худро барои пешбарӣ намудан ба чунин озмунҳо омода менамоянд. соли 2023 дар даври ниҳоии озмунҳои ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст ва илм фуруғи маърифат шумораи зиёди хонандагону омӯзгорони ноҳия иштирок намуда сазовори ҷойҳои намоён гардиданд. аҳли маорифчиёни ноҳияи Шаҳринав барои омода намудани омӯзгорон, хонандагон имрӯз кӯшиш ба харҷ дода истодаанд ва мо нусхаи ҳамон низомномаҳоро дастраси тамоми муассисаҳои таълимӣ гардондем. таҳлилҳо нишон медиҳад, ки шумораи иштирокчиён дар ин озмунҳо зиёд аст ва аз он ҷумла шумораи китобхонҳо чӣ аз ҳисоби хонандагон, чӣ аз ҳисоби омӯзгорон ва аз ҳисоби дигар табақаҳои қишрои ҷомеа ки дар китобхонаҳое ки дар назди муассисаҳои таълимӣ аст ва он китобхонаҳое ки дар ҳар як деҳа имрӯз фаъолият мекунад, мо мушоҳида менамоем, ки аъзои китобхонаҳо ба маротиб зиёд шуда истодааст. роҳҳои дурусти иштирок намудан дар озмуни фуруғи субҳи доноӣ китоб аст ва риояи талаботҳои он тавассути нафароне ки дар озмунҳои қаблӣ иштирок намуда ғолиб шуданд бо ташкили маҳфилҳои адабӣ ва омӯзишӣ ба дигарон омӯзонида мешаванд. маҳз бо ин роҳ омӯзгорон кӯшиш намуда истоданд, ки кохи суханро дар ниҳоди шогирдони худ бунёд созанд ва барои тарғиби китобдӯстиву китобхонӣ дар байни наврасону ҷавонон ва дигар қишри ҷомеа саҳм гузоранд. он лаҳзае ки ман муваффақ гардидам, бениҳоят хушҳол будам, таассуроти беше дорам ва аз ин ҷиҳат ман ҳамчун омӯзгор бештар талош меварзам, ки шогирдоне ки имрӯз дар ин муассиса ҳастанду таҳсил менамоянд ба он роҳе ки ман тай кардам ба он роҳ онҳоро ҳидоят менамоям. мавриди зикр аст, ки бо мукофотҳои пулӣ ва имтиёзҳои гуногун дастгирӣ намудани ғолибони озмунҳои ҷумҳуриявӣ низ теъдоди иштирокчиёнро сол аз сол бештар менамояд. аз ин лиҳоз бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шаҳринав ва вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон фонди китобхонаҳои муассисаҳои таълимӣ аз ҳисоби китобҳои бадеӣ ғанӣ гардонида мешаванд. китобхонӣ доираи тафаккури инсонро инкишоф дода ҷаҳонбиниро васеъ мекунад ва ҳар як китобхон аз осори ниёгони худ бархурдор шуда дар роҳҳои пурпечутоби зиндагӣ роҳи бунёдкорӣ, ваҳдату ҳамдилӣ ва инсондӯстиву ватанпарвариро дар меёбад. фаридуни субҳон, Садриддини Иброҳим, ноҳияи Шаҳринав, ахбор.